президенти узбекистон Шавкат Мирзиёев рӯзи 27 сентябр дар мулоқот бо интихобкунандагон дар вилояти Намангон хабар дод ки рӯзи 26 сентябр як марзбони узбекзодаи Намангон дар марз бо Афғонистон ҳангоми пешгирӣ аз кӯшиши убури ғайриқонунии марз кушта шудааст. Як наркабарон мехост аз сарат гузарад. мавқеи мо дар масъалаи дахлнопазирии марзу буми кишвар қотиона аст ва барои ҳимояти марз мо тайёрем даст ба сило барем. дирӯз як сарбози мо ҳангоми иҷрои вазифаи хидматиаш қаҳрамонона ба ҳалокат расид. ӯ фарзанди Намангон буд, гуфтааст Мирзиёев. Мирзиёев бино ба иттилои телеграм-канали маҳаллии Нигоҳ ҳамчунин гуфтааст, вазъияти Афғонистон бояд барои ҳамаи мо сабақ шавад. ин нахустин ҳолати задухурди мусаллаҳона ва кушта шудани марзбонҳо дар марзҳои Афғонистон бо давлатҳои Осиёи Миёна баъди дар тобистони соли ҷорӣ таҳти назорати ҷангиёни ҳаракати тундрав дар бисёр кишварҳои мамнӯи Толибон гузаштани марзҳои Афғонистон аст. Толибон ки моҳи август аксари қаламрави Афғонистонро ҳам тасарруф кард, кишварҳои ҳамсояро итминон дод ки товони таъмини амният ва тартибот дар марзҳоро дорад ва ягон кишвар нигарони таҳдиде аз амнияташ аз қаламрави Афғонистон набошад. Толибон ҳамчунин ваъда додааст ки маводи мухаддирро решакан хоҳад кард. Афғонистон дар ҳоли ҳозир тавлидкунанда ва қочоккунандаи асосии маводи мухаддири афғонӣ дар бозорҳои сиёҳи дунёст. як қисми ин маводи мухаддири тавлиди Афғонистон аз тариқи кишварҳои ба Афғонистон ҳаммарзи Осиёи Марказӣ, Тоҷикистон, Узбекистон ва Туркманистон қочоқ мешавад. ҳалокати марзбони узбек дар задухурди мусаллаҳона дар марз бо Афғонистон дар ҳолест ки ба ҷуз аз Тоҷикистон ки нисбат ба Толибон мавқеи шадидан мухолиф гирифтааст, боқии кишварҳои минтақа аз ҷумла Узбекистон роҳҳои тамос бо маъмурияти нави бар Афғонистон нишондаи Толибонро меҷӯянд. Шавкат Мирзиёев чанде пеш гуфт ки мақомоти Узбекистон 2 сол боз бо намояндагони Толибон дар тамос буданд. рӯзи 14 сентябр Узбекистон ба Афғонистон 1300 тонна ёрии башарӣ фиристод ки ба дасти мақомоти таъйинкардаи Толибон супурда шуд.